Ассалому алейкум дӯстони азиз, созед нағзен саломатиё хубай духтарако нигоҳ кунед чӣ хел борои фасони гуанҷо омадагай акцакати духтаро беҳтарин нархай марамат каседа дар корай рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона доставкатон мекунанд беҳтарин сифат дора нигоҳ кунед размеро ай чанд то чандай мана аз 2 сола то 6-7 солара ҳастай футболкаҳои гуванҷо качествои зури зур 20 сомон духтаро ира фасониша бинен чӣ хел хушрӯчаам 20 сомонӣ мана чанд модел ҳаста иҷа рисунка дорошам ҳаст ҳамаи ҳаминора 20 сомонӣ кардагиян духтаро успед кунед шушта мепӯшен ҳичӣ намешава ира бинен охи чӣ хел моделако бисёранд хушрӯанд сифатошонда гап нест ира бинен мана аз 2 сола то 6-7 солара размер ҳаст шумо бо нависеншона рақамашон ҳаст дар рӯи экран маълумоти бештара метонен ки аз хичон пайдо кунен мана ира бинен аҷоибак фасонак 20 сомон ина ҳичӣ намешава инора мешуви качествошда гарантия метиҳан мана духтаро кадомиш ки маъқултон мешава дар навор хушрӯ надида бошен нависен скриншот карда партоен сурат мегирам бо шумо да мепартоям ба ҳазур метонен ки интихоб кунен доставкатон мекунанд марҳамат ёки биёен хитон бинен мана 20 сомонӣ ана баданай хеле футболкачиҳо доранд нигоҳ кунен размерош то 6-7 солара ҳастай ай чанд сола сар мешава ай 5 сола то 6-7 солара размер ҳастай хушрӯанд ия материалш ҳичӣ намешава шута мепӯшонен кӯдакда нархшон духтарако 40 сомон ина акцакати 40 сомон шидагай ина иш бо хушрӯчаам барои садикай мактабай мегиранд аҷоибак мана 40 сомони духтарако успед кунен кадомиш ки маъқул меша скриншот карда партоен дар авакак шумода доставка мекунанд ёки биёен хитон ай пеш тамошо кунен бороям қа хушрӯ вардагиян ира пахтаги тоза 40 сомон мана ишаишта фасонай 40 сомон барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона ако киртаи духтагӣ тайёр паплина кати почошон бо резин доранд инора шуштагиян ҳам қа хушрӯ духтагиай качественӣ авилёк задагӣ ина каседа дар корай ай 4 сола то 14 солара размер ҳаст ина 4 солара диден беҳад хушрӯ 65 сомон ай 4 солаш ина иш боша аллакай 6 солада меша 80 сомоная 80 сомон кати почошонай ҳам қа хушрӯи паплинакошон чӣ тавре гуфтум шуштагиай ба духтагиай авилёкдор и ҳичӣ намешава ина и моделша бинен ина мудуш бо 100 сомоная 80 сомон ишам 80 сомон иям ами медонен 11 сола 10 сола духтаракода мешава ана баъд ина ёшам 80 сомон шумо бо нависеншона барои размерошон бо мефаҳмонантона беҳад хушрӯ марҳамат ина каседа дар корай хоҳен биёен бинен ай пеш хоҳен нависен доставкатон мекунанд и чанд сола чанд сомонашай и 100 сомонашай духтарако и намудуш ҳами 11 солада мешавада тақрибан хулас ина марҳамат бинен кирта почаан беҳад фасон нархи я духтай бузураки боренестай ҳамаш дастдӯзай духтаро марҳамат ина дар кор бошатона ина и моделош чанд сомон ишкалонай бо духтарако и ҳами 12 солада мешавада 12-13 солада меша 130 сомон почоошон катиян беҳад фасона гина аз наздик ма шумода нишон дидем боз ҳангчиҳои хамелеон доштай паплинакша бинен чӣ хел хушрӯ нежни фасонак ина и моделшам 130 сомон калонай то ҳами 14 солара размер мешава мана марҳамат успект кунен духтарако касенам хеле киртои духтагӣ пирсида буд мара бисёр пирсидагӣ будан киртапоча ина марҳамат ма шумода як нуқтаи савдора тавсия метиҳам ино фақат доставка кати кор мекунанд нависен хоҳишмандо хай бо кати хичонам суҳбат шавен хоҳен биёен ай пеш бинен ҳамаш ина ҳамаш ҳаст ай 4 сола то 14 сола ма шумода нишон додам нархошон аз 65 сомон то 130 сомонай мана хоҳишмандо рақамошон ҳаст дар рӯи экран маълумоти бештар аз хичон метонен пайдо кунен баъдан духтарако инаи хеле диташ монда и барои занҳои калон размери тақрибан 48-50 я хеле ай ина марҳамат 150 сомон 52 да то 52 мешава 150 сомон беҳад хушрӯ духтагӣ платяи тоқай дарози хушрӯ мана бисёр қадои баланд мисол кирта мекованд ина қади дрози хушрӯ дора бузург будагиҳо калтатаранд ина агар хоҳен нависен
дар авака ки шумо да доставка мекунанд 2 донаш мондай. Материалшам хушрӯй, сангҷошам оригинал. ана духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен. Эспира арзон шид. Каседа инами куртои тоза турки эспира дар корай 450 сомон. Ино 800 сомон кам набудан, лекин шумо метонен ки ира 450 сомон да харин. Беҳад нағзай, беҳад сифаташ хубай. Касе эспира гирифтагия худаш медона ки чихе бренди ба қуввати хушрӯан. Инчунин дар иҷа дар ин нуқтаи савдо инчунин ҳаст анаи хел туркиё иёям эспира яна. Иношам ҳам хелай нархаш 450 сомон. Мана кам ки мондагиай 450 сомон. марҳамат, хоҳишмандо 450 сомонӣ метонед аз анами эспиро харидорӣ кунен. Ана бадбо ҳастай дар иҷа ана и рангаш сафедаш як дона монда 1000 сомона буд. ина куртои эспира акция шидай духтарако марҳамат успед кунен. 800-900 сомон будан ҳозир боша 450 сомон шидагиай. ина успед кунен духтарако беҳтарин нарх кати эспирара метонен харидорӣ кунен. ина ин моделша бинен, ин моделшам чихе хушрӯчай 450 сомон размеро ҳастай. хоҳишмандо нависен, бо маълумоти бештара метонен аз хучон пайдо кунен. доставка доранд. хоҳен биёен ай пеш бинен. магазина маҳкам кардаган ина минора ҳамаша бо нархи арзон додестиян. ана баъд болопӯшои фасон доранд. ино чансми ёра бинен болопӯшои хушрӯви туркира 350 сомон кардаган. аҷоибот материалаш фасонай духтаро марҳамат метавонен бо хучонкати ҳам суҳбат шида маълумоти бештара пайдо кунен. ина болопӯшошона бинен духтаро хеле пурра тамошо кунен. чихе хушрӯай турецки тозаяй 350 сомон. мана 350 сомонӣ. материалш аҷоиб хушрӯай. марҳамат, касе дар корай нависен. ана духтарако нигоҳ кунед борои гуанҷов чихе хушрӯча куртачои фас сонак ё 120-130 буд ози аксияда 80 сомон кардагиян. ина успед кунен размерошон то ҳами 4 сола 5 солара мешава. ай 2 сола то 3-4 солара меша хулас. ина бинен фасонакай 80 сомон. ина ин модело боша 100 сомон. я намуд материалш хушрӯай. бо пешакош чи дора? вишивкадор, гипюрдор аҷоиб хушрӯ. мана пахтаги тоза размери и ҳами то 3-4 то 5 солара меша. то 5 солара размер мешидай. марҳамат бо нависеншона 100 сомон да метиян. ана баъдан духтарако ина ин модело ҳаста иёям 80 сомон. ана и фасонакорам ҳамаша 80 сомонӣ аксия кардагиян ки нархҳои ино 120 сомон будан. то забори гуанҷои духтарако рақамошон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар метавонен хучонда муроҷиат кунен. ҳамаш ина диден в наличии духтаро борошон бо нависеншона сурат мепартоян. интихоб кунед. ина ёш чансмай 80 сомона иям. я намуд материалш фасонаю хира бинен. аҷоиб 80 сомон. ои то охира тамошо кунен. дига намуд куртачаҳоям дора ва ёям 80 сомонай. ина нигоҳ кунен. аҷоиб хушрӯча. иш 60 сомон бубудай диден. 60 сомон. мана модели фасонак иш 80 сомон. ишам 60 сомон. диден иша модели хушрӯ материали фасон 60 сомонӣ. марҳамат, ҳамаи ҳамино қимат будан ҳози аксия шидагиай арзон кардагиан. успед кунен духтарако. таро карсетои фасони двайной мехоҳам шумода нишон дидем бори гуанҷов. ина нигоҳ кунен. ҳам берунашам хеле карсетне, ҳам дохилишта ҳам хеле карсетай. нархаш чансмай 90 сомон. беҳад хушрӯай, беҳад качестваш нағзай бори гуанҷов. ина марҳамат карсет касе ки мекофт барои харобшавӣ ҳастай. яна ин модело ҳаст. ино 50 сомонӣ. иёям зури бадан аз и бисёриё такпӯши поясдор бисёриё пурсидагӣ будан ҳаст. 50 сомон. качестваш зури зур бори гуанҷов. аз инам метонен дархост кунен. ана баъд бо ҳоз як комплекти дига ҳаста. як дона мондай. чансмай 90 сом 70 сомон. и майкаш кати такпӯшуш бо пояс дорад духтаро. мана 70 сомон. аз инам метонен дархост кунен. и ва як комплектчай. инчунин комплектҳои фасони дига ҳастай. ино чанд сомиян? арусакода 65 сомонӣ. бори гуанҷов бо арзон меша. ино қимат будан ҳозир аксияда 65 сомонӣ шидай. аз ҳисобе ки 2 дона мондагия. ина ки сифатошонда гап нест духтаро. ҳамин нижни билиҳошон ҳамаш хушрӯай. баъд бо чӣ доранд?
пижама дора на пижамошона бо нишон метем идвойкачара бинани қахшручай духтарако мана марамат саб букак 70 сомон бори гуанҷоай сифаташ беҳтаринай ласаш я намуд мулоими хушрӯе ҳаст ки мана 70 сомон хоҳишмандо агар дар кор бошад рақамошон ҳаст дар рӯи экран метавонед нависен шуна ҳозир бо идвойкаш буд ҳозир бо тройкашам ҳаст тройкаш 150 сомая мана тройкаша бинен инам хе пинюар дора ана баъд бо ҳозир брук дора тройкаш ина диден ина баъд бо халат дора иш тройкашай духтаро тройкаш 150 сомон марамат чи двойка дар корай тона чи тройка дар корай бори гуанҷу я намуд хушрӯй аст ки муллоима кайласаш нависеншона доставкатон мекунан беҳтарин модел двойкара нигоҳ кунен ина дигар асветкаши қа хушрӯча будая ина арӯсако марҳамат нархшам гарон нестай 70 сомон ира бинен чихе хушрӯчай ҳозир бо тройкашам нишонтон метам 70 сомони нависенша дарава как шумода доставка мекунан ина иш тройкашай иш вай дора ина пинюар дора брук дора баъд бо халат дора я намуд мулоими хушрӯвай ласаш оригиналай охи духтарако 150 сомон тройкаш 70 сомон двойкаш метонен ки ҳар даша харен пятёрка мешава хулас моделҳои беҳтарин бо нархҳои хуб айкачора бинен духтаро иқахшручаане бори гуанҷӯян духтаро нархошон 20 сомон марамат бисёр омадагиай ина каседа дар корай нависеншона доставкатон мекунан мана 20 сомон и сурат дора кора бинен бо иқахшруван аҷоиб фасонак 20 сомони успед кунен ҳамқа материалш фасонай шушта кудакда мепушонен размерошон чӣ хелиян ёра ай 2 сола то чанд сола ай 2 сола то 4 сола 5 сола размер ҳастай мана фасонакай ҳичи намешаванд шушта кудакда мепушонен беҳтарин сифат доранд ана баъд бо ҳастай инахе трусикчои кудакона духтари пахтагӣ чанд сом 10 сомон марҳамат ина нижни билёи кудаконаам дар кортон бошад 10 сомон бори гуанҷо ай духтаро тоза бори гуанҷо ина модел бисёр ай бо кадомиш дар корай нависен ҳеч намеша инорам шушта кудакда мепушонен ҳам бароҳатай ҳам хушрӯчай ка духтарако пижама ҳама намуда ми либосакҳои кудакира ҳозима шумода нишон метиҳам инам ё 40 сомония ина моделако 40 сомон двойкаан бинен чихе хушрӯчаан 40 сомон марҳамат каседа дар корай рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд ана иҷада бо ҳози пижамачои хушрӯви дигашам ҳаст мекушоянд биненда ино 50 сома инош 50 сомон ира бинен бори гуанҷу духтарона қахшрай материалыш аҷоибак 50 сомон марҳамат ина инамудошам ҳастай аз ино метонен дархост кунен доставка доран ина боро ҳамаш в наличиай ма инстаграмшон отметид мекунам бо будроен тамошо кунен иниёям 50 сомонай ина двойкачои хушрӯ 50 сомон шортикча юбка шортикча иёям 40 сомон ҷинсакай равинен қафасонакае мана марҳамат бачагишам ҳаст мана бачагиш 40 сомон иям 40 сомон манам ина иям 40 сомон хулас ҳамаи ҳамино 40 сомонӣ каседа дар корай шумо фақат скриншот кунед равон кунед доставкатон мекунанд ин хеле бирмудаам дай барои бачаако 40 сомон духтарако касе ки имконияти мисол омадан надора хоҳем биёен ай пеш бинем борошона хоҳем доставкатон мекунанд рақамошон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар хичонда нависен тарои сумкара бинен бори гуанҷоай ҳамқа хушрӯ сетта дора мана финал дора сумкаяй баданай хеле дора сетташ 130 сомонай беҳад хушрӯ ина марамат касе дар корай бор навомад бори гуанҷо нависеншона доставкатон мекунанд рақамошон ҳаст дар рӯи экран иш чанд сомай иш 150 сомонай мана ишам бори гуанҷо нигоҳ кунед массажор дора хушрӯ качестваш беҳтарин аз инам бисёра ина барои бачаакотон барои духтаракотон метонен харидорӣ кунен баъд бренди Hello Kitty-ра бисёр мепурсанд духтарако бисёр мухлисанд ҳозир ман шумода оригиналша нишон метам мана бори гуанҷо тоза якум сорташ ира бинен чихе хушрӯ
айгами замокош худаш ай фурнитураш мефаҳме ки чӣ хел качествои зур дора. И 200 сомон ай нархаш мана оригинал. Барои маълумоти бештар метавонед хичонда муроҷиат кунед. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависен бо суратошона мепартоян ва аз ур интихоб кунед. Ина дар кор бошатона нархаш 200 сомон Hello Kitty оригинал. Ира бинен борои гуанҷо омадай нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯчанд. кроксиё 30 сомонӣ беҳад фасон качествои беҳад хуб доранд. 30 сомон. Ино чанд сомон? Ино 60 сомон. Ина ваюша бинен холодное сердце кӯдакако мехоҳанд. Ё чандан? Аҷоиб фасонак 90 сомонай бо корона дора. Ина туҳфа мекунед духтаракотонда ё ки мисол ягон ҷо мебарен. Хулас 90 сомон. Инаи моделако ҳаст 80 сомон. Ишам хушрӯай. Ино 30 сомон буд ҳозир аксия шудай 70 сомон. 80 сомон. Ино 70 сомон. Инаи моделако барои бачаҳако хушрӯ качестваш. Ҳамаш бори гуанҷоай. И 70 сомон. Мана ино боша 60 сомон барои бачаҳако. Иҷада модел бисёрай тамошобино. Метавонед нависен шона бо суратошона мепартоянд. Ба инаи 100 сомонаша бинен коробкачада. Иқа хушрӯчаяй. 100 сомон жемчуг дора. Ҳамаш жемчугай. Попши бисёр доранд. Шумо метавонед нависен суратоша мепартоянд интихоб кунед. Ба пастели билёи кӯдакона дорана. И чанд сомай? Чандай нарх? 200 додамай? ҳа, ина духтаро нигоҳ кунед. Як одамои калон аст ком хелеай. Нархаш 200 сомон бори гуанҷоай иям. Сифаташ беҳтаринай. Марамат бо нависен бо шумодам мефаҳмонанд. Иҷада бо игрушкаҳои кӯдакӣ ҳаст. Мана ира бинем бо светомузика доштай. Мепарада? Аҷоиб хушрӯ чанд сомай? 45 сомон. Мана ранги дронай. Мана дар кор боша бинависен. Сирхшам ҳаст кабучам. Бо мепартоям суратоша бинен. Комплекти мактаби бинен. Бори гуанҷоай юбка дора. Юбкаш ваяй нигоҳ кунен аз даруну шортик дора маҳкамак. Ина юбка дора ремишок кофточкаш галстук дора. Комплект 130 сомон тоза бори гуанҷо. Рақамшон аст дар экран. Метавонед бо нависен маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед.